биби 68 солаи оилаи Муборак Раҳматҷонова сокини микроноҳияи севуми шаҳри Хуҷанд амарӯза барои омӯзондани ҳунари рӯймолдӯзӣ барои келину набераҳои худ вақт ҷудо мекунаду ҳангоми сарҷамона духтани рӯймолҳо бо наберагонаш одоби гуфтору қабули меҳмон, омода кардани хӯрокҳои милливу эҳтироми калонсолон мегӯяд. Ба гуфти қаҳрамони гузориши мо, ин касбро ба духтару келинҳояш омӯзондааст ва ҳоло бошад навбати набераҳо ҳам расидааст. худи холаи нафақахӯр мегӯяд ки ин ҳунарро ман ҳам аз бибиву аз модарам омӯхтаам. даврое ки акнун нав мактаб ба қадам мемондам, ҳамҷандия ман рӯймол дӯхта метонистам. модарам ёд додаги мо бисёр ҳамин шишта хонава медӯхтем. баъд аз он ки калон шудам, сони сони боз дӯхтам ба сар кардам. аввал хондам, баъд аз он мана дӯхтам ба сар кардам. ин гуна рӯймолҳои дастдӯзро талаботаш кам нест ва бештар инро дар тӯи маъракаҳо истифода мебаранд ки ин рамзи хурсандиро дорад. бисёр мана ҳамсояҳо, ҳамкоро, мана ҳамсинфҳо хештаборо ҳамина мефармоям, фармоиш метиям. ман сони ҳамаҳо дӯхта метиям. талабот ман ҳамин рӯймоли домодӣ, кӯқарға, рӯймоли атлас, мана ин сафед, бисёртар анамиҳо, сони рӯймоли яхел гӯласай хай инқадар ваи кор намефармоем мо. барои домод алоҳидаву барои ҷураҳояш алоҳида фармоиш медиҳанд. хулас намудҳои рӯймолҳои миёнбанд гуногунанд ва нархаш ҳам аз матову ҳам аз сифати духташ фарқ мекунад. инаша рӯймоли кӯкқарға мегӯянд. ина барои домод медӯзанд. ин ҳам нархаш қимматтар ва ҳам сифаташ нақстар. мо ина нусхаҳоша бисёртар када медӯзем, барои он ки домод бандад вай ба зеб намояд. мана инашам пеш медӯхтанд, ин чои пуштӣ мегӯям. ина пеш медӯхтанд. ҳозир акун бисёр домодҳо ин хел рӯймола намебанданд, лекин ҳамон боштан баъзи бисёриҳо ҳамин дӯхта домодро пешкаш мекунанд. набераҳои бибии касбомӯз аллакай ин маҳоратро омӯхтаанд ва ҳамарӯза ба ин ҳунар машғул мешаванду аллакай аз давраи наврасиву ҷавонӣ ба баланд бардоштани иқтисодиёти оилаашон саҳм мегузоранд. набираҳома мана ёд гирифтсодиянд. вай набири калоним ҷудоям вай хушрӯкар медӯзад ваям ҳозир ҳайфи ҷанда нест вай. ҳозир 4 набири духтаракам ҳай хонанда, якташ келин шуд, 3-ташон ба ҳазур дӯхта шидиям. мехоҳам ки духтараконам низ ба ҳар як ҳунарҳои миллиро омӯхта, соҳиб касб шуда, ҳам илм омӯзанду ҳам ҳунар омӯзанд ки ҳеҷ вақт ҳунарманд хор намегардад. келини хонадон муҳсина раҳматҷонова 20 сол собиқаи омӯзгорӣ дораду дар яке аз муассисаҳои таълимӣ фаъолият мекунад. баъди соатҳои дарсӣ бошад бо кори хона машғул мешаваду чун ину онро ба анҷом расонид, бо хуштомад бар ба бар нишаста аз паи иҷрои фармоиши муштариёни худ мешаванд. баъд аз чорякҳо ба мо таътилҳо дода мешаванд, ман дар вақтҳои холигиам ба ҳамин ҳунар машғул мешавам. касбро аз хуштоманам омӯхтем ки бисёр ба мо маъқул аст ва мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки ба халқ як фоидаи худро расонида бошем. 5 фарзанд дорад. яке оиладору дигарон ҳанӯз ҳам аз паи таҳсил дар мактабҳои миёна. баъди вазифаи хонагӣ вазифаи супоридаи бибиву модарро иҷро мекунанд, яъне нақшдӯзӣ дар рӯи матои 1 ё 3 ранг. ба гуфти духтаронаш аз бибиву модар духтани ҳар гулу нақшҳои миллиро омӯхтаанд. чун модаркалон дар рӯи мато як нақшро мекашанд, аллакай набераҳо дар дастсӯзанд интизори супориш мешаванд. муҳсина раҳматҷонова модари набераҳову келини хонадон ин касбро хуб омӯхтааст ва барои духтани як рӯймоли мардонаи миёнбанд бештар аз як ҳафта вақти худро сарф мекунад. мо ин рӯймола якбор харида мебиёрем, сони тайёр мекунем, дӯхта 4 кунҷа карда ва квадрат карда тайёр мекунем, сони баъд аз он қалам мекашем. бо мошин не фақат бо даст дӯхта мешавад. ин намуди рӯймолҳоро бисёртар арӯзшавандаҳон мегиранд ва онҳо дар маъракаҳои тӯйӣ истифода мебаранд. муҳсина мегӯяд ки ҳадафи асосии мо дар он аст ки барои хурсандии сокинони шаҳру вилоят самгузор бошем ва барояшон бо меҳнати худ рӯймолҳои миллиро духта диҳем. ҳар нақш маънои худро дорад. барои домод 3 рангу сергул, барои ҷураҳояш бошад бештар 3 рангро истифода мебарем. рангҳои сиёҳу кабуди гулобӣ нақшро зеботар мекунад ва чун ҷураҳои домод дар рӯзи тӯй дар миён мебанданд, тӯю хурсандиҳо боз ҳам хубтар мешавад. ба мо ҳам маъқул аст ин. мо ин қадарам барои
барои мардум нарха боло намебардонем. Мо ҳамин худум ҳамин касбкади овора шивем, як кас баҳра гирад, тою маъракаҳо хуш гузарад, мо ҳамон ба хурсанд мешем. ки инсонията ҳамин рӯзи хурсандиш, ҳамин қадру меҳнати ҳалол ки ёфтагиш фақат тӯй ба сарф шаваду мегӯянд аз давраҳои пеш. хулас ҳам холаи тӯйдор хурсанд мешаваду ҳам худи мо. Қудратулло Раҳматуллоев, Зиёхоҷа Исохоҷаев, Паёми рӯз.